Ассалому алайкум, бардаро. Мошини навбатӣ Mercedes-Benz 210 кузов. Зайчик. Объем мотор 4.3 солиш 2001. Ина бардаро бибинед. 4 баллонаш дар ҳолати хуб. Навам мегем хато намекунем. Комплектацияш элеганс. Дискоша бинем бардаро чӣ зебаш додаги. Ина види ахибаш. Задний парктроник. Задний камера. ба устоотон омада ба дилпирӣ мошинчаро бибинед, махлутон мешавад, харидорӣ кунед. ҳолати дискҳо бална бинед. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. ҳолати пеши мошин бардаро. мультирули дутарафа 352 000 километр. Гӯша бинед чӣ муфассона. Автомат D+, стеклоподъёмник, монитори Android, кондитсионер ях кор мекунад, круиз контрол дорад. Нархи мошин бардаро 82 000 сомон бо муомила дорад. лайкро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед. Салому алайкум бардаро. мошини навбатӣ Mercedes H-Class. Солиш 1995. Объем мотор DVD. Передний задний парктроник. ҳуҷҷатҳо солона. 4 баллонш дар ҳолати хуб. Комплектацияи мошин элеганс. нигоҳ кунем бардаро. ва устоотон омада мошина ба дилпирӣ бисанҷед, харидорӣ кунед. навиди мошин. ҳолати салоншро нишон медиҳем. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. ҳолати пешаш. пробег 450 000 километр. ин бардаро. панцворса механика, багаж сидени, бензин газ. нархи мошин бардаро 52 000 сомон. лайкро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед.